اختراعی کاری ما که تراکتور یعنی که مینی تراکتور موتوبلوک میباشد برای دراو کردن علف که ساخته شده است. تا اونایی تراکتور ما که 10 قوی اسب میباشد قابلیت در یک روز که 2 هکتار زمین رو دراو کردن میتواند. орзу ҳафизов донишҷӯи зинаи чоруми донишгоҳи аграрии тоҷикистон аст ки дар иди сада бо ихтироъоти нави хеш иштирок намуд. чун ин ҷашн иди деҳқону муаррифии дастоварду олатҳои кишоварзист, орзуи навовар низ бо ихтироъоташ ки барои осону саҳл сохтани кори деҳқон равона гардидааст иштирок карду онро ҳамчун техникаи дар айни замон муҳим барои кишоварзон муаррифӣ сохт. мусаллам аст ки иди сада баробари ҷашнҳои наврӯзу мергон ва тиргон аз қадимулайём барои миллати тоҷик мерос аст ва он мужда аз наврӯзу баҳор медиҳад. яъне ҷашни сада 50 шабу 50 рӯз пеш аз иди наврӯз таҷлил мегардад ва бо махсусиятҳои хосаш аз ҳамдигар фарқкунандаанд. сада яке аз ҷашнҳои ниёгони мо мебошад ки дар қатори дигар ҷашнҳо чун ҷашни наврӯз, ҷашни тиргон, ҷашни меҳргон, ҷашни ялдо ва сайри гули лора ҷову мақоми худ ва шукӯҳ шаҳомати худро дорад. сада ба ҳеҷ қавму дин иртиботе надорад ва решаи ҷашнҳои мардуми ориютабор буда аз ибтидо бо табиату кайҳон ва иҷтимоиёти башарӣ ҳам мисланд. ҳамин аст ки иди сада бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дар саросари кишвар бо ташкили ҳамоишу чорабиниҳои баландсатҳ таҷлил мегардаду ҳамзамон техникаю мошинолоти кишоварзӣ дар он муаррифӣ карда мешавад. дар шаҳри душанбе қалби тоҷикистон низ имсол садаро бо тарҳу нигоҳи тоза ва намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ, техникаю таҷҳизотҳои деҳқонӣ таҷлил карданд. макони асосии баргузории чорабини боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсии шаҳри душанбе ба ҳисоб рафта. дар он аз тамоми манотиқи кишвар хоҷагидорону барзгарони соҳибтаҷриба иштирок намуданд. иди сада чун дигар идои наврӯзу меҳргон иди кишоварзо буда имрӯз кишоварзони шаҳри ваҳдат чун дигар шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ дар боғи фарҳангӣ фароғатии фирдавсӣ шаҳри душанбе маҳсулотҳои худро пешкаши сокинони шаҳри душанбе гардонидаанд. боиси ифтихори мо тоҷикон аст ки имрӯз ҷашни сада бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эъбоди раҳмон аз нав эҳё гардида ва дар баробари дигар ҷашнҳои расмии ҳамасола бо муаррифии маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ ҷашн гирифта мешавад. кишоварзои ноҳияи варзоб тавонистанд ки дар ин марҳила дар асоси нақшаи дурнамои соҳаи кишоварзӣ ҳосили дилхоҳ ба даст оварда дар ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар кишвари маҳбубамон иштирок карда ва маҳсулотҳои кишоварзии ноҳияро пешкаши сокинони пойтахт кардаанд. вилояти хатлон ки аз манотиқи аграрии кишвар ба ҳисоб меравад дар ин чорабинӣ аз ҳама шаҳру ноҳияҳои ин гӯшаи тоҷикистон кишоварзон иштироки фаъолона доштанд. хусусан деҳқонони шаҳри кӯлоб бо пешниҳоди анбӯҳи гуногуни маҳсулотҳои кишоварзӣ ва техникаву дастгоҳҳои деҳқонӣ таваҷҷӯҳи ҳозиринро ҷалб сохтанд. қобил ба зикр аст ки меҳнаткашони шаҳри кӯлоб дар соли 2021 тавонистанд дар таъмини бозори дохила бо маҳсулоти хушсифат саҳми муносиб гузошта ҳамзамон беш аз 1050 тонна маҳсулоти тару тозаро ба хориҷи кишвар содирот намоянд ки яке аз нишондодҳои намоён дар вилояти хатлон ба ҳисоб меравад. вазъи кишоварзӣ дар шаҳри кӯлоб аз ҳама ҷиҳат пешрафта аст ва дар шаҳри кӯлоб тамоми маҳсулоти хоҷагии қишлоқ тавлид карда мешаванд. шаҳри кӯлоб аввалин шуда пахтаро иҷро намуд ва дигар маҳсулоти хоҷагии қишлоқро тайёр кардааст ва тавре дар намоишгоҳ дида истодем тухмиҳои навъҳои гуногуни тухмиҳо ба намоиш гузошта шуданд ки ин нишонаи омодагии деҳқонони шаҳри кӯлоб ба кишти баҳорӣ аст. матлаб шашам аз он аст ки дар баробари оне ки тамоми ташкилоту муассисаҳои соҳаи кишоварзии вилоят дар ин чорабинӣ яъне фаъолона ширкат варзида истодан ҳамзамон занону бонувони вилояти хатлон бо омода намудани он хӯрокҳои миллӣ бо омода намудани ҳунарҳои мардумие ки аз имрӯз то ба имрӯз ба мо ба мерос гузошта шудааст фаъолона ширкат варзида истоданд. дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки имрӯз дар самти таъмини хоҷагиҳо бо техникаю таҷҳизотҳои корӣ мушкилотҳо бартараф шуда барои деҳқонон низ имкониятҳои хуби корӣ муҳайё гардидааст. дар кишвари мо масъулияти бо техникаҳои кишоварзӣ дастрас намудани хоҷагиҳои деҳқониро корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агрализинг бар дӯш дорад. ин коргоҳ дар самти рушди соҳаи кишоварзии мамлакат нақши созгор дошта дар иди сада низ гӯшаи алоҳидаи ҷашнгоҳро намоиши техникаю таҷҳизотҳои типи нави ин корхона ташкил медод. барои ҷашни сада барои деҳқонон ва кишоварзон мо техника ва таҷҳизотҳои хоҷагии қишлоқро пешкаш намуда оиди дархости онҳо талаботҳоро қабул намуда барои дар оянда ва дастрас намудан ба хоҷагиҳои деҳқонӣ
ҳамкориҳоро идома дода истода давом медиҳем. зимни суханронӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ҷашни Садаро баробари дигар ҷашнҳои миллӣ ҳамсон ба иди Наврӯз, Меҳргон, Тиргон аз суннатҳои қадимаи мардуми тоҷик арзёбӣ карда, марҳилаи нави эҳё гардидани онро яке аз ташаббусҳои хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ карданд. Тоҷикон ки аз қадимулайём мардуми кишоварз буд, бо меҳнату заҳмати хеш маводи ғизоӣ ба даст меоварданд. Аз ин рӯ тарғиботкунандагони ин иди аҷдодӣ мебошанд, иброз дошт муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода. Дар қисмати интиҳоии чорабинӣ ба як қатор фаъолону беҳтарин кишоварзони мамлакат тӯҳфаву ифтихорномаҳои дастандаркорон тақдим карда шуд.